Бисмилла. Аввало салом алейкум ба оғои Муҳиддин Кабирӣ. Баъдан ба дигарон. Рости уша пеш дол омадам ҳамчу келӣ нею, ҳамчу як фарзанд. Ҳатто гуфтумтон ки як мушкилӣ дорам. Назди шумо биём гуфтум ё пеши Эмомалӣ Раҳмонов равм. Шуморам гуфтан ҳамчу падар хуб кардӣ, аввал пеши мо омадӣ. Виҷдонам рости мара аввал пеши шумо овардак, чун бовар доштум ки баъзе корҳоро пешгирӣ мекунед ва намегзорен ки ай ҳад бигзара. Ва шумо хуб фаҳмида будем ки ӯ омадани ман як огаҳӣ буд ва шуморам хостен даҳани мара барои баъзе гапҳо набироя бастан хостен. Таклиф кардем ки модар таънде ба Аврупо меорема хаб кун. Ӯ як огаҳӣ буд. То ки и шармандагии имрӯзае ки ҳозир мо биромадам дар иҷа гап задистам нашава ва оянда ам ида зиёд шармандагӣ нашава гуфта и дуюм огаҳӣ хоҳад шуд. Вақташ наомадае ки баъзе ҳақиқатҳоро то як ҷои баъзеҳо бифаҳманд. Барои возеҳтар шудани мавзӯъ маҷбурам камтарак ба гузашта барбигардам ва чӣ хел ба наҳзатиҳо печиданмона бифаҳмонам. Вақти Турсия меравам барои дохил шудан бо як бачаи оддӣ шинос мешавам, Лайливу Маҷнун мешавем. Пеши ту як-ду ҳафта пеш тақрибан мефаҳмам ки ин нафар бачаи оғои Муҳиддин Кабирӣ будааст. Августи 2016 дар Истанбул бо Кабиров Салим издивоҷ мекунем. Августи 2019 дар Аврупо расман ҷудо мешавем. Дар асл ҷудо намешавем, маю шахс мегрезам. Барои айида зиёд мавзӯъ печида нашидан маҷбурам як-ду мисоли шахсии дига гузашта биёрам ба ҳамин хулоса кунам, чун дар иҷа як мақсаде ба оғои Муҳиддин Кабирӣ расонданем. Дар асл рости ма як муддате бо Умари Муҳаммадиқболиён, бачаи оғои Муҳаммадиқболи Садриддин, як дӯстие пайдо карда будем. Ва и дӯстии моро Кабировҳо ба як шакле ки ма кӯшиш кардагӣ будем ки и ба ҷо боша ва ба ҷо бимона, ба як шакле фаҳмидаву акаи азим гуфтани ҳамин шахс барои як мавзӯи заруре даъват кардан. Рафтам ва тамоми гапошон ай забони устод гуфта ба ман расонида шуданд. Мавзӯъ айнан ҳам хасаршид ки Лайло ту чӣ кор кардастӣ? Бисмиллаҳ гуфтам, чӣ кор кардастам? Овози баланди сард қатъӣ ки мо хабар дорем қатъи Умар дар алоқаи ту то ӯ дараҷа содае ки мара гуфтисте, ту то ӯ дараҷа содае ки фикр кардия ки ай бачаи и раисаш ҷудо шудам ва бачаи раиси дигариш мегардам. Оё ту ҳамин интизориро дар ҳақиқатан фикр кардӣ ки ҳақиқӣ мешава?